расман 5 декабр дар турнири SC 197 Фаридун Одилов рақами 4 дар рейтинг бо Элмар Гасанов рақами 2 дар рейтинг рӯбарӯ мешавад. ин рақобат барои ҳар ду нафар хеле муҳим аст, зеро ғолиб қадами навбатӣ ба унвони қаҳрамонӣ хоҳад гузошт. ба Одилов муваффақият тамонна мекунем. агар хоҳед ки дар бораи ҳар ду варзишгар маълумоти пурра гиред, дар видео лайк гузоред. У нас новое поступление сегодня. Завезли 5 разных моделей. Первый это у нас кеды. Здесь идет комбинация двух вариантов кожи. Носок, пятка и боковая часть кожа флотер. А вот эти вот вставки идут из кожи сиама, более гладкая. Салом алейкум дӯсторони ММА, ба канали мо хуш омадед. UFC нақша дорад ки реванши Томас Пинал ва Сирил Ганро баргузор кунад. Дана Уайт гуфт ки вақте ҷанг хуб оғоз мешавад ва ҳама интизори набарди зебо ҳастанд, вале ногаҳон бо зарбаи тасодуфӣ ба чашм қатъ мешавад. ин барои ҳама нохуш аст. ба гуфтаи ӯ, Том ҳоло дар хона аст ва пас аз пурра шифо ёфтан, UFC ният дорад реваншро таъин кунад. хушбахтона пардаи чашм осеб надидааст ва чашмаш ягон ҷароҳати вазнӣ надорад. Дана гуфт ки Том бояд зуд беҳтар шавад ва баъд аз он таърихи ҷанги нав муайян карда мешавад. Арман Сарукян, яке аз беҳтарин варзишгари UFC дар вазни сабук, гуфт ки мехоҳад то синни 36 ё 37 солагӣ дар октагон ҷанг кунад, баъд бошад аз варзиш равад. ба гуфти ӯ, солҳои беҳтарини ӯ ҳоло ҳам дар пешанд ва аз синни 31 то 34 солагӣ мехоҳад дар авҷи форм бошад. Сарукян мегӯяд ки варзиш барои ӯ мисли зиндагист. ӯ наметавонад худро берун аз ин соҳа тасаввур кунад. айни замон Арман ба ҷанги калон бо ДН Хукер омодагӣ мебинад ки рӯзи 22 ноябр дар Қатар баргузор мешавад. ин ҷанг асоси шаби UFC Fight Night 265 хоҳад буд. Сарукян қариб 1.5 сол ба ҷанг набаромада буд, зеро соли пеш ҷароҳат гирифт. бинобар ҳамин ҷанги ӯ бо Ислом Махачев бекор карда шуда буд. Оятулло Муминов рақиби худ Иргид Овенчиро ҳамагӣ 21 сония пеш аз анҷоми рақобат бо услуби самбишин дар турнири SC 195 мағлуб кард. Муминов дубора ба роҳи пирӯзиҳо баргашт. акнун рекордаш 14-5. барои Овенчи ин аввалин ҷанги ӯ баъд аз 3 соли тасодуф ба ин аввалин бохт дар карьерааш гардид, яъне 10-1. Оятуллоро табрик мекунем. Муҳаммад Мукаев, ҷангҷӯи 25-сола, дар турнири Brave FC 100 дар Баҳрайн бо нокаут дар раунди дуюм Ҷерард Брионсро мағлуб кард. бо ин бурд Мукаев пояси қаҳрамонӣ дар вазни сабуки Brave FC-ро ба даст овард. Мукаев қаблан дар UFC ҷанг мекард, вале пас аз он ки шаҳрномаи нав баста нашуд, ба Brave FC гузашт. ҳоло рекорди ӯ 16 бурд, 1 ҷанги бенатиҷа ва бебохт баробар аст. Ҷек Дела Мадалена, қаҳрамони UFC аз Австралия, мегӯяд ки эҳтимолан Ислом Махачев фикр мекунад ки ӯ дар греплинг қавӣ нест, аммо Ҷек бовар дорад ки дар замин метавонад Исломро ҳайрон кунад ва нишон диҳад ки ӯ ҳам қавист, ҳатто агар қисми зиёди ҷанг дар сойка бошад ҳам. ин рақобат 16 ноябр дар UFC 322 Нью-Йорк баргузор мешавад. барои Ҷек ин аввалин ҳифзи унвонӣ хоҳад буд. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр, то видеои навбатӣ.